салому дуруди бепоён ба шумо ҳамдиёрони азиз. ободиву хуррамии хонадони шумо таманнои ҳамешагии мост. аз он ки ин лаҳзаҳо моро ҳамраҳӣ менамоед хеле шодем. барои онҳое ки аз асрори табиати афсункор огаҳ шудан мехоҳанд муждаҳои нав дорем. имрӯз дар барнома атрофи дарахти нон ва макадамия хоҳем гуфт. оё шумо бори дарахти нон дидаед ё дар борааш маълумот доред? агар не, пас навори имрӯзаи мо дар бораи меваи ғайриоддии сайёра ҷекфрут нақл мекунад. асосан бо дидани ин дарахт онро дарахти тарбуз ё харбуза гӯем ҳам хато намекунем, вале онро дарахти нон номгузорӣ намуданд. пас биёед якҷоя тамошо мекунем. ҷекфрут меваи ғайриоддии сайёра буда дар мамлакатҳои дорои континенти гарм мерӯяд. ин меваи фавқулодаро дар Ҳиндустон дарахти нон мегӯянд. ин номро барои он гузоштанд ки карбогидратҳои бое ки дар таркиби ин мева вуҷуд доранд ба карбогидратҳои таркиби нон баробар аст, ки дорои хусусияти баланд мебошад. дар Ҳиндустон ки мардуми камбизоату камбағал хеле зиёд ҳастанд, асоси хӯроки онҳоро ин мева ташкил менамояд. бисёриҳо ҷекфрутро аз дуриан фарқ намекунанд. фарқи ин мева аз дуриан дар он аст ки пӯсти ҷекфрут нисбатан ҳамвортар буда бӯи хуш дорад. дуриан бошад баръакси ҳол. пӯсти мевааш сахти дурушт ва бӯи хеле бад дорад. дар як қатор кишварҳо хӯрдани онро дар ҷойҳои ҷамъиятӣ манъ карданд. ҷекфрут меваи аз ҳама дӯстдоштаи мардуми Бангладеш ба ҳисоб меравад. онро ҳатто меваи миллии худ низ ҳисоб мекунанд. баландии ин дарахт аз 22 то 25 метр буда дарозии мевааш ба 90 сантиметр ва вазнаш ба 40 килограмм рост меояд. хусусияти аҷиби ин дарахт дар он аст ки баргаш ҳеҷ гоҳ намерезад ва ранги сабзи баланд дошта зард ҳам намешавад. меваи ҷекфрут хеле бузург гардида на дар шохи он, балки дар танаи он мерӯяд, ки тасвири фавқулода дорад. як марди 45-сола сокини шаҳри Вимбаями Ҳиндустон ин дарахтро дар замини назди ҳавлигиаш парвариш намуда, аз он бо гирифтани меваи калонтарини сайёра ба китобҳои Гиннес шомил гардид. ҷекфрути парвардаи он 68-5 килограмм буда дарозияш ба 1 метр мерасид. ҷекфрут меваи калон-калони сабзранг буда ҳангоми пухта расиданаш сабзи зарча мегардад. асосан дилаи ин меваро истеъмол менамоянд. пӯсти он бениҳоят сахт буда хоҷагидорон онро барои парвариши чорво коркард менамоянд. инчунин дилаи он донаҳои хеле зиёд дорад, ки онро ҳам бирён намуда чун хушк мева истифода мебаранд. ветнамиҳо ин дарахтро муқаддас шуморида онро дар назди хонаҳояшон мешинонанд. мегӯянд ки хусусияти хеле хуб дорад, ба хона файзу баракат меорад, зеро аввалин чизе ки рӯи дастархони онҳоро ором медиҳад, ин меваи ҷекфрут ба ҳисоб меравад. оиди паҳн гардидани ин меваи ширину гуворо маълумотҳо чунинанд ки аввал дар Ҳиндустон ва баъд дар Бангладеш пайдо гардидааст. баъдтар одамон онро ба шарқи Африқо, Осиё, Филиппин, ҷазираҳои уқёнусӣ паҳн намуданд. навъҳои аз ҳама бомазза ва ширини он дар Филиппин ва дар ҷануби Осиё ба қайд гирифта шудааст, ки дар бозорҳои ҷаҳонӣ нархи худро гум намекунад. онҳоро аз рӯи накҳати гуворояшон зуд мешиносанд ва харидорӣ менамоянд. ин дарахти зебо хеле баланд гардида, ҳангоми гулпӯш шудан дар танаи ин дарахт гулҳои калон-калони зебо шукуфта ҳусни онро даҳчанд менамоянд. бояд гуфт ки ин дарахтро аз донааш мекоранд. баъди гулпӯш шуданаш ду намуд мева дорад, ки яке гули нарина ва дигаре гулҳои модина ба ҳисоб мераванд. ҳар ду мева мегиранд ва истеъмолӣ аст, вале аз тухми модинааш метавон дарахтро шинонид. тухми наринаш бошад сабз намегардад. сокинон ва хоҷагидороне ки бо парвариши ин дарахт машғуланд, инро хубтар медонанд.
онҳо ҳатто меваи нарина ва модинаашро хуб мешиносанд. ин мева дар ҳақиқат хеле таърихи аҷиб дорад. аз гул то мева пухта расидани он 8 моҳро дар бар мегирад. гардолудкунии ин мева низ ба таври сунъӣ сурат мегирад. баъди пухта расидани меваи джекфрут онро ҷамъоварӣ менамоянд ки аз ҳар дарахт 150 то 500 дона мева мегиранд. ҳосилнокии он хеле зиёд аст. дар мавсими ҷамъоварии ин мева бошад, хоҷагидорон онҳоро ба сеткаҳои махсус гирифта ба содирот ба бозор мебароранд. бояд гуфт ки тамоми заҳмати ин мева дастӣ ва ба қувваи корӣ истифода мешавад. барои интихоби ин мева ранг ва бӯи он нақши асосиро иҷро мекунад. аз ҳама хуби он ранги сабзи зарча дошта дилаи зарди мулоим ва бӯи нотакрор дорад. бӯи онро ба ананас ва банан монанд мекунанд. барои дилаи онро гирифтан аввал корд ва дастро равғани растанӣ мемоланд ё дастпӯшак мепӯшанд. баъд онро тилим намуда дилаашро аз дона тоза мекунанд. донаи онро мехушконанд, дилаашро бошад истеъмол мекунанд. дар минтақаҳое ки ҷекфрут мерӯяд, аз он хӯриш яхмоз ва хӯрокҳои ҳаррӯза истифода мекунанд. ҷекфрут дар яхдон зиёд нигоҳ дошта намешавад. дар саноати чӯбу тахта бошад, дарахти ҷекфрут арзиши баланд дорад, зеро ранги чӯби он зарди тиллоранг ва дарахтони пиронсолаш бошад сурхи баланд доранд, ки дар истеҳсоли мебел дар ҷойи аввал меистад. мебелҳое ки аз чӯби он сохта мешаванд, арзиши гарон доранд. ин дарахт хеле дарозумр буда, чӯби хеле сахт ва бақувват дорад. онро инчунин барои сохтани асбобҳои мусиқӣ низ коркард мекунанд, ки садои нотакрор дорад. саноати коркарди чӯби ин дарахт дар Шри-Ланка ва Ҳиндустон хеле пешрафт намуда, нархи хубро касб намудааст. дар асрҳои 19 бошад, аз хокаи чӯби он ранги зард ва норинҷиро ихтироъ намуданд, ки бештари либосҳои манахҳои будоӣ ба он ранг карда мешуданд. ранги он дар матоъҳои абришимӣ ва пахтагӣ хеле зебо ба назар мерасад. дар кишварҳое ки ҷекфрут мерӯяд, мардум онро ба 3 қисм ҷудо намуда номҳои гуногун гузоштанд. полос яъне меваи норасида, кос меваи пухташуда ва рака бошад меваи мулоим ва пухтарасидаи онро мегӯянд. аз полос меваи норасидааш бошад ки ҳоло дона надорад, чипсҳои болаззат тайёр менамоянд. бояд гуфт ки ин меваи ғайриоддии сайёра бо хусусиятҳои худ дар байни мардуми олам хеле номдор аст. ин хеле аҷиб аст. дар рӯи замин ҳаст мавҷудоте ки ҳатто одамизод дар ҳайрат мемонад, зеро офариниш ва хусусиятҳои он дар рӯи замин ҳикматҳои сарбастаи худро дорад. бояд гуфт ки макадамия низ аз гурӯҳи хушкмева ба ҳисоб рафта ба чормағз монанд аст. он асосан дарахти ҷангалӣ ба ҳисоб меравад. маконаш низ ба ҷангалҳои анбӯҳи Бразилия рост меояд. дар бозору мағозаҳои кишвари мо низ дида мешавад, вале бо нархи гарон. аз он ки дар куҷо мерӯяд, навори имрӯзаи мо ба шумо нақл мекунад.
макадамия, чормағзе ки дар Австралия мерӯяд. имрӯзҳо он дар ҷазираҳои Гавай, Бразилия, ҷангалҳои тропикии Африқои ҷанубӣ хеле зиёд мерӯяд. баландии дарахти он 15 метр буда 100 сол умр мебинад, яъне як аср. аз ин 90 сол мева медиҳад. баҳорон дарахти он гулҳои хурди зарча ва сафед карда навдачаҳои аҷиб дорад. мағзи он хеле калориянок буда равғаннокии зиёд дорад. хусусияти шифоии он барои пешгирии касалиҳои саратон ва раку дил хеле таъсирбахш аст. маззаи мағзи он ширин буда ба кас нерӯ мебахшад. барои истифода онро аввал аз пӯчоқаш ҷудо намуда баъд ба тафдон мехушконанд. коркарди ин чормағз дар фабрикаҳо ба роҳ монда шудааст. онро дар ин ҷойҳо аввал пӯстлоқ, баъд аз пӯчоқаш ҷудо мекунанд, ки пӯчоқи сахт дорад. дар асбоби махсус тавассути лезваҳои буранда онро ду қисм намуда баъд коркард менамоянд. заҳмати зиёд доштани коркарди ин чормағз нархи онро дучанд мекунад. аз ин рӯ нархи он дар бозорҳо ба $30-40 расида, чормағзи майдадонааш бошад $50-60 қимат дорад. ин чормағз дар саноати ширинипазӣ хеле зиёд истифода мешавад. барои тайёр ва омодасозии он дар содирот корхонаҳои калон бо ҷалби кормандон ва истифодаи асбобҳои пуриқтидор хеле маблағҳои зиёд сарф менамоянд. дар истеҳсоли шоколад яке аз навъҳои хеле маъруф гаштаи ҷаҳон ин макадамия ба шумор меравад. ногуфта намонад ки макадамия ба фундук хеле монанд аст, вале дар мазза он фарқ мекунад.
бинандагони азиз, дар табиат гулҳои лолаи гуногун хеле зиёданд. баҳорон тамоми кӯчаву хиёбонҳои пойтахти кишварамон аз гулҳои садранги лола пур мегарданд, ки бо рангу бӯи худ кӯчаҳоро ором медиҳанд. дар табиат дарахти лола низ вуҷуд дорад, ки мисли дарахти чанор бузург гардида гулҳои мисли лола зебо дорад. беҳтараш шуморо ба тамошои он даъват мекунем. дар табиат дарахтони гулпӯш ва ороишӣ хеле зиёд аст, ки онро одамон барои ороиши хона, кӯчаву хиёбонҳои шаҳр парвариш менамоянд. вале лола ном гирифтани дарахти зебое, ки мо имрӯз дар борааш мегӯем, шояд хеле аҷиб намояд. дар ватани мо гули лола фақат баҳорон рӯида, дар дигар фаслҳои сол дастрас кардани он амрез маҳол. вале ҳаст дар табиат дарахти лола, ки гулҳои хеле зебо ва накҳати ногуфтанӣ доранд. ин дарахтро бештар одамон бо номи леодендронаи амрикоӣ медонанд, вале ватани он Норвегия буда макони парвариши аслияш Амрикои Шимолӣ исбот шудааст. лириодендронаи амрикоӣ дар шимолу шарқии амрико рӯида 25 то 30 метр қад мекашад. гулҳои калон-калони зарди сабзшатоб дорад. аз ҳама ранги дилкаши он ранги норинҷдоштаи он буда накҳати фавқулода дорад. ин дарахт хеле гармидӯст буда дар ҳарорати баланди гармӣ нашъунамо менамояд. соле 2-3 маротиба гул мекунад. дар ҳақиқат гулҳои ин дарахт ба гули лола хеле шабоҳат доранд. то калон шудану гулпӯш шудани ин дарахт 8 сол лозим аст, зеро ин дарахтро нашъунамояш хеле суст аст. дар баъзе ҷойҳо онро дарахти лала, инчунин дарахти шаршара ё фонтанное дерево мегӯянд. дарахти лола хеле бузург шуда гулҳои бениҳоят калони зебо низ дорад. агар онҳоро аз наздик бубинед, дар ҳақиқат ба лола монанданд. ин хеле аҷиб аст, ки дар дарахт чунин лолаҳои сурхи зебо мешукуфанд. ин ҳам як офариниши табиат буда ҳар лаҳза инсонро дар ҳайрат мегузорад.
дарахти лола дар ҷойҳои хунукӣ намнок намерӯяд. барги он зуд мерезад ва дар ҷои он баргҳои нав мерӯянд. бо бузург будани ин дарахт решаи на он қадар дароз дорад. обро низ зиёд дӯст надорад. танҳо дар ҳарорати баланд то 40 дараҷа гармӣ об додан лозим меояд. баргҳояш бӯи хуш надоранд. бӯи он дарахти булути русиро ба ёд меорад. ин дарахтро дар хона ва қуттиҳо низ ҳамчун дарахти ороиш парвариш намуда хонаву кошонаҳои худро зебо менамоянд. инҷо расидем ба анҷоми барнома. тамошобинони азиз, бароятон хонаободию сарбаландӣ таманно дорем. ба ҳама онҳое ки моро ҳамроҳӣ намуданд ҷаҳони сипос. то боздид.